салом ба ҳама. Хеле хурсанд шудам ки боз дар канали ман ҳастед. имрӯз як барномаи бисёр ҷолиб дорем. Якбора чанд мавзӯи муҳим ҳаст ки ҳамаи онҳо сазовори гап задан ҳастанд. Аввал Лука Модрич аз Реал Мадрид меравад. Бале, ин дафъа рост аст. Худаш мехост бимонад, аммо роҳбарияти клуб гуфт ки вақт шудааст дигаронро ба даста биёранд. Дуюм, Эрик тен Хаг метавонад сармураббии нави Байер шавад. Гуфтушунидҳо аллакай гузаштанд ва расонаҳо мегӯянд ки ӯ розӣ шудааст. Сеюм, Рафиня шартномаашро бо Барселона тамдид кард, аммо ҳамагӣ ба 1 сол ва ростӣ баъзеҳо мегӯянд ки ин тамдид бо сабаби фурӯши гаронтар буд, на барои он ки мехостанд ӯро нигаҳ доранд. Ва боз як хабар, Нико Вилliams аввал гуфт ки ба Барселона меравад. Ҳоло бошад хабарҳо ҳастанд ки шояд ба Реал Мадрид гузарад. Хеле аҷиб, ҳамин тавр не? Аммо ин ҳамааш нест. Имрӯз бозии охирини Реал Мадрид дар Ла Лига баргузор мешавад бо Реал Сосидад. Агар хоҳед ки ин бозиро бо сифати хуб бинед, бо ман ва дигар мухлисон дар вақти бозӣ суҳбат кунед, ба канали телеграмии ман гузаред. Ссилка дар описание ва комментария ин видео гузошта шудааст. Обуна шавед ва мунтазири бозӣ бошед. Акнун ягон ҷо баъз ушнед, мо бошем сар мекунем. Лука Модрич дар ҳақиқат Реал Мадридро тарк мекунад. Пештар овозҳо буданд ки бо ӯ шартнома боз 1 сол дароз карда мешавад ва гӯё Хаби Алонсо ҳам мехоҳад ӯро дар даста нигоҳ дорад. Аммо не, Модрич меравад ва ин аллакай расмӣ аст. Ӯ худаш навишт: ман соли 2012 ба Реал омадам бо умед ки либоси беҳтарин клуби ҷаҳонро ба бар мекунам ва мехостам корҳои бузург анҷом диҳам. Аммо ҳатто фикр ҳам намекардам ки чӣ мешавад. Бозӣ барои Реал ҳаёти маро ҳамчун футболбоз ва ҳамчун инсон дигаргун кард. Ман ифтихор мекунам ки як қисми давраи пурмуваффақтарин дар таърихи клуб будам. Мо ҳамаи чизро бурдем ва ман хушбахт будам, бисёр хушбахт. Аммо илова ба унвонҳо ва пирӯзиҳо, ман муҳаббати мухлисони Реалро дар дилам нигоҳ медорам. Ман ростӣ намедонам чӣ гуна тавзеҳ диҳам он алоқаи махсусеро ки байни ману шумо ба вуҷуд омад. Ман эҳсос мекардам ки шумо маро дӯст медоред, эҳтиром мекунед ва ҳоло ҳам эҳсос мекунед, гуфт Модрич. Лука бозии охирини худро барои Реал дар ҷоми ҷаҳонии клубҳо анҷом медиҳад. Инро клуб тасдиқ кардааст. Шояд дастаи шоҳона хостанд ба ӯ имконият диҳанд ки боз як трофеи дигарро бо даста бигирад. Охирини худ Реал Мадрид дар изҳороти расмӣ гуфт ки ба Лука Модрич барои ҳамаи он чизое ки кард миннатдор аст. Ӯ аллакай яке аз бузургтарин легендаҳои клуб ва футболи ҷаҳон шудааст. Клуб ба Лука ва оилааш дар марҳилаи навбатии ҳаёташ беҳтаринҳоро орзу мекунад. Дар рӯзи шанбе дар бозии охирини мавсим дар Ла Лига варҷигоҳи Сантьяго Бернабеу бо ӯ видо мекунад. Бояд гуфт ки Модрич бозингари пурҷоизатарин дар таърихи Реал Мадрид аст. Дар маҷмӯъ 28 трофеи гуногун бурдааст. Аммо Фабрицио Романо навиштааст ки худи Модрич мехост монад, аммо клуб ба ӯ шартномаи нав пешниҳод накард. Ба гуфтаи клуб вақти дигаргуниҳо расидааст. Романо гуфт ки Реал ба як давраи нав ворид мешавад ва Модрич аллакай як қисми гузаштааст. Ба қавли хандаоварӣ Терминатор пир вале ҳанӯз коршоям, аммо дар ҳолати Модрич нест. Ин дафъа роҳро бояд ҷавонҳо гиранд. Карьераи ӯ бешубҳа бузург буд ва акнун вақт аст ки ҷой ба дигарон дода шавад. Ва ростӣ мо бо қарори Флорентино Перес розием. Дароз накардани шартнома бо Модрич қарори дуруст аст. Аммо ҳис мекунем ки ин охирин дидор нест. Чӣ мешуд агар бо омадани Хаби Алонсо Модричро ёрдамчии сармураббӣ таъин кунанд? Ҳеҷ чиро пешгӯӣ карда намешавад. Шумо чӣ фикр доред? бозии охирини Карло Анчелотти ба ҳайси сармураббии Реал Мадрид чунин вохириро ҳаргиз набояд аз даст дод. Ин рӯйдоди таърихӣ рӯзи 24 май дар варзишгоҳи машҳури Сантьяго Бернабеу баргузор мешавад. Рақиби Галактикос бошад Реал Сосидад аст, дастае ки низ сармураббии худро иваз мекунад. Наздиктар дар нимфинали ҷоми Испания ин ду даста як бозии шадид карданд ва танҳо дар вақти изофӣ Реал тавонист пирӯзиро ба даст оварад. Оё боз як набард дар пеш аст? Пешгӯи ман дар ин бозӣ ғалабаи Реал бо фора -1. Шумо метавонед интихоби худро дар 1x гузоред, зеро ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кор фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оранд. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Имкониятро аз даст надиҳед.
Xabi Alonso ки ба эҳтимоли зиёд наздиктарин вақт ҳамчун сармураббии нави Реал Мадрид эълон мешавад, бояд дар Байер касе ҷои ӯро гирад ва ба гуфтаи расонаҳо он кас метавонад Эрик Тен Хаг бошад. Дуруст фаҳмидед, Тен Хаг. Ба гуфтаи Фабрицио Романо байни Эрик ва роҳбарияти Байер аллакай музокирот гузаштанд ва онҳо хеле хуб пеш рафтанд. Тен Хаг гуфт бале ва эҳтимол дорад ки ҳатто ҳангоми дидани ҳамин видео Байер аллакай расман тасдиқ кардааст. Пас аз кори ӯ дар Манчестер Юнайтед ҳар гуна таъини Тен Хаг резонансӣ мешавад, вале тавре ки борҳо гуфтем, танҳо аз рӯи кори ӯ дар МЮ доварӣ кардан каме нодилона аст. Агар ба он нигоҳ кунем ки агар Тен Хаг бад аст, пас Аморим кист? Ба ҳар ҳол, агар Манчестер Юнайтед аз Астон Вилла дар бозии охирини мавсим мағлуб шавад, даста метавонад ҳатто ба ҷои 17 фарояд. Барои ёдоварӣ, ҷои 18 ин аллакай минтақаи поёнравӣ аст. Баъд аз ҳама мушкилот, Юнайтед албатта намеафтад, вале ба ҷои 17 на он қадар дур. Ҳатто Тен Хаг ҳам то ин қадар поён нарафта буд. Аммо агар ба Байер нигарем, фалсафаи даста ба системаи Аякс монанд аст ки онҷо низ Тен Хаг кор карда буд ва хеле хуб. Дар ҳар дуи клуб ҷавононро дӯст медоранд, парвариш мекунанд, фурӯш мекунанд ва пул кор мекунанд. Барои ҳамин эҳтимол дорад ки Эрик худро дар онҷо хуб ҳис мекунад. Ӯ аллакай истироҳат кард, вақти бозгашт расидааст ва мо шахсан хеле мехоҳем бубинем ки ӯ дар Байер чӣ нишон медиҳад. Дар Барселона расман эълон карданд ки шартнома бо яке аз бозингарони асосии даста Рафиня тамдид мешавад. Худи Рафиня дар суҳбат бо сомонаи расмии клуб гуфтааст: орзуи ман ин аст ки то охири карьерам дар Барса бимонам. Аммо дар асл шартномааш ҳамагӣ ба 1 сол дароз карда шудааст. Пештар он то соли 2027 эътибор дошт, акнун бошад то соли 2028. ҷузъиёти молиявӣ ошкор нашудааст, ё клуб ҳоло намехоҳад онҳоро расман шарт диҳад. Дар бораи клаусула, яъне шартнома бо маблағи муайян барои фурӯш низ чизе гуфта нашудааст. Нагуфтанд ки ҳаст ё ин ки не. Пештар расонаҳо навишта буданд ки чунин опсия мумкин аст мавҷуд бошад, вале худи клуб инро тасдиқ накардааст. Барои маълумот, нархи бозории Рафина дар ҳоли ҳозир 80 миллион евро аст. Ростӣ, дар бораи ин тамдиди шартнома шубҳаҳо дорем. Гӯё ҳамаи чиз ба хотири нигаҳ доштани ӯ нест. Бештар монанд бар он аст ки Барселона мехоҳад бо инро арзиши бозингарро баландтар нишон диҳад. Яъне на барои бозӣ кардан, балки барои фурӯши гаронтар. Баъзеҳо мегӯянд 3 сол шартнома монда буд, чаро боз 1 сол тамдид карданд? Аммо эҳсос мешавад ки инҷо ягон чизе ҳаст ки мо намефаҳмем. Мумкин мо танҳо чунин фикр дорем, ё шояд шумо низ ҳамин хел фикр доред. Дар комментария нависед. ҳамзамон Деко директори варзишии Барса тасмим гирифт ки дар бораи як мавзӯи дигар шарҳ диҳад. Чаро тобистони гузашта гузашти Нико Уильямс ба Барса сурат нагирифт? Ӯ гуфт: Нико бозингари сатҳи баланд аст, аммо тобистони гузашта Дани Олмо омодагӣ нишон дод ки ба Барса гузарад ва ба мо бовар кард, вале Нико ин корро накард. Аммо савол мемонад, чӣ гуна Нико метавонист эътимодашро, яъне боварияшро нишон диҳад? Эҳтимол ӯ танҳо бо шартҳои шартнома розӣ нашуд. Бояд ёдовар шавем ки ҳангоми хабари бекор шудани гузаришаш ба Барса, Нико дар мусоҳиба гуфт ки қарор кард боқӣ монад дар Атлетик ва инро беҳтарин тасмими карьерааш номид. Деку мехост равшанӣ андозад, аммо вазъ бозам печидатар шуд. Дар ҳамин ҳол, рӯзномаи Марка хабар медиҳад ки Реал Мадрид метавонад Никоро ба дастааш биёрад. Онҳо вазъро бо диққат назорат мекунанд. Ба ин замина, як журналисти дигар, Талха Аҳмад, гуфт ки чаро воқеан гузашти Нико ба Барса ноком шуд. Ӯ изҳор дошт: ман аз Жоан Лапорта пурсидам, чаро гузариши Нико Уильямс ба Барселона нашуд. Президенти клуб ба ман гуфт: Нико мухлиси Реал аст. Инро чӣ гуна шарҳ медиҳед? Мумкин аст ки Уильямс ба Барса негуфт, чун мехоҳад ба Реал гузарад? Ва шояд Деку вақте дар бораи боварӣ ба лоиҳа ҳарф мезад, айнан ҳаминро дар назар дошт. Шумо метавонед фикроятонро дар ин бора дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом, бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гаиров хайбардорон дар паноҳи Аллоҳ.